Бо салом аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар Прага. Бинандагони азиз, дар чанд дақиқаи дигар шуморо бо хабарҳои ахири Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунем. Имрӯз 3 январ аст ва бо ҷамъи ҳамкорон ин мавзӯъҳоро ба баррасӣ гирифтаем. Як кишоварзи тоҷикро барои ҳамкорӣ бо шабакаи Ислоҳ ТВ, ки ҳукуматро бо лаҳни тунд танқид мекунад, ба 5 соли зиндон маҳкум карданд. Дар Лубнони ҳамсоя бо Исроил яке аз раҳбарони баландпояи Ҳамосро куштанд. Нигаронӣ аз доман задани ҷанг дар Ховари Миёна авҷ гирифт. Ва марде ки дар Хатлон бо духтани пироҳанҳои занона зиндагиашро пеш мебарад, мегӯяд борҳо маломат шудааст. Бо як ханда, бо як масхарабозӣ гуфт: наход мард дузанда шавад. Ва ин мард аз гуфтаҳои худ пушаймон шуд. Раиси як хоҷагии деҳқониро дар ноҳияи Дӯстӣ бо гуноҳи ҳамкорӣ бо Ислоҳ ТВ, як расонаи мухолифони ҳукумати Тоҷикистон, ба 5 соли зиндон маҳкум кардаанд. Додситонии кулли Тоҷикистон рӯзи 3 январ бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт, ҳукми Маҳмудҷон Бобомуродови 60-сола рӯзи 19 декабри соли 2023 содир шуд. Мақомот Бобомуродовро ба тамошо ва таблиғи барномаву маводи Ислоҳ ТВ ва фиристодани номаи шикоятӣ ба мудири он Муҳаммад Иқболи Садриддин гунаҳкор донистаанд. Мавқеи мард ва наздиконаш ба эълони ҳукм маълум нест. Додгоҳи Олии Тоҷикистон Ислоҳнетро вебсайти ифротӣ эълон кардааст. Дар номае ки сомонаи Ислоҳ ТВ 2 августи соли гузашта нашр кард, аз камбуди об дар ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон, кори раиси ноҳия ва раиси ҷамоати Навзамин шикоят шудааст. Раҳбарони Ислоҳ борҳо гуфтаанд, ки танҳо аз мушкилоти мардум мегӯянду менависанд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои байналмилалӣ. Баъди қатли як раҳбари баландпояи гурӯҳи Ҳамос дар Лубнон, нигарониҳо аз доман задани ҷанг дар тамоми Ховари Миёна бештар авҷ гирифт. Дар як ҳамлаи паҳпод шаби сешанбе як аъзои баландпояи Ҳамос дар Лубнон дар ҳамсоя кишвари Исроил кушта шуд. Ҳамларо кори дасти Исроил меноманд, ҳарчанд мақомоти Телавив ошкоро дар ин бора чизе нагуфтаанд. Ҳамкорам Каюмар Сиято гузориши хабаргузории Ройтерсро тақдим мекунад. Раҳбари баландпояи Ҳамос шаби 2 январ дар натиҷаи зарбаи дрон ва ё паҳбод кушта шуд. Солеҳ Орурӣ узви дафтари сиёсии Ҳамос ва аз бунёдгузорони шохаи низомии он буд. Қатли ӯ сӯи қасди аввалин ба ҷони мақомоти баландпояи Ҳамос дар хориҷ аз қаламравҳои фаластиниён аст, ки баъд аз ҳамлаи ин гурӯҳи тундрав ба Исроил дар рӯзи 7 октябр сурат мегирад. Нишонае аз густариши ҷанг миёни Ҳамос ва Исроил низ ҳаст. Мақомоти Исроил қатли Оруриро мустақим шарҳ надоданд, вале гуфтанд, ки омодаи ҳама гуна сенарияҳо дар ҷанг ҳастанд. Хабаргузории давлатии Лубнон гуфт, ки дрон ё паҳбод ба дафтари Ҳамос дар Бейрут зарба задааст. Бино ба гузоришҳо, муҳофизони Орурӣ ва чанд лубнонии дигар ҳам кушта шуданд. Қатли Орурӣ сабаби тазоҳурот дар каронаи ғарбӣ шуд. Наҷиб Миқотӣ, нахуствазири муваққати Лубнон, ҳамларо як ҷинояти нави Исроил номид ва гуфт, ки ҳадафи он кашидани Лубнон ба ҷанг аст. Ӯ ҳамчунин аз мақомоти кишвараш хост, ки расман ба Шӯрои Амнияти Созмони Милал шикоят кунанд. Сухангӯи дабири кулли Созмони Милал зарбаро фавқулода нигаронкунанда хонд. Бинобар шиддат гирифтани танишҳо ва афзоиши канандаи минтақа, мо аз тамоми тарафҳо мехоҳем то ҳадди мумкин хештандорӣ нишон диҳанд. Мо ҳеҷ гуна шитобу шитобкорӣ намехоҳем, ки сабаби афзоиши хушунат шавад. Баъд аз ҳамлаи Ҳамос дар моҳи октябр, гурӯҳи Ҳизбуллоҳи Лубнон ҳам тақрибан ҳар рӯз бо нирӯҳои Исроил вориди даргирӣ мешавад. Аз он замон то кунун дар ҳамлаҳои Исроил 100 ҷангҷӯи Ҳизбуллоҳ ва даҳҳо ғайринизомӣ кушта шуданд. Ин созмон дар як баёнияи расмӣ гуфт, ки ҳамлаи Исроил бепосух ва ё ҷазо намемонад. Мақомоти фаластиниён дар Ғазза гуфтанд, ки теъдоди талафот дар ҷанг аз 22 ҳазор нафар гузаштааст. Ва дар ҳамин ҳол расонаҳои давлатии Эрон рӯзи 3 январ аз вуқӯи ду таркиш дар маросими ёдбуди Қосим Сулаймонӣ, фармондеҳи пешини нирӯҳои Қудс, хабар доданд. Мизон рӯзи чоршанбе навишт, ки дар таркишҳо дар шаҳри Кирмон дасти кам 70 нафар ҷон бохтаанд. Ирна мегӯяд, беш аз 100 нафари дигар маҷрӯҳ шудаанд. Қосим Сулаймонӣ моҳи январи соли 2020 дар ҳамлаи ҳавоии нирӯҳои Амрико дар наздикии Бағдод кушта шуда буд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар ноҳияи Восеи вилояти Хатлон мошини хидматии сардори Амонатбонк оташ гирифтааст. Ҳоло маълум нест, ки ҳодиса тасодуфӣ аст ё амали барқасдона. Сӯхтори мошинҳои хидматии мансабдорон бори аввал набудааст. Соли гузашта мошини додситонии ноҳия ҳам оташ гирифта буд. Дар бораи ҳодисаи ахир Маҳмудҷон Раҳматзода тафсилот медиҳад. Муфаттишон дар вилояти Хатлон таҳқиқ доранд, ки мошини хидматии раиси намояндагии Амонатбонк дар ноҳияи Восе дар назди хонааш худ ба худ оташ гирифт ва ё касе барқасдона сӯзонд. Ҳодиса шаби 26 ба 27 декабри соли 2023 рӯй додааст. Як манбаъ дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Восе рӯзи 3 январ ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳанӯз хулосаи санҷишро нагирифтаанд. Баъзе аз порчаҳои сӯхтаи мошинро барои ташхис бурданд. Дақиқ хоҳанд кард, ки сабаби ҳодиса чист. Бобоҷон Давлатзода, раиси Амонатбонк дар ноҳияи Восе, сӯхтани мошинашро тасдиқ кард, аммо ба барқасдона будани он мутмаин нест. Вай рӯзи 3 январ гуфт, Опел Зефираи хидматии ӯ нуқси электрикӣ дошт ва пеш аз ҳодиса ба назди усто бурда буд. Дар посух ба ин савол, ки чаро мошини хидматӣ дар назди хонааш меистод, ӯ гуфт: ҳамон рӯз камтар ҳамин ноқилош камтар айкор биромад, чихел бимад, на пешкаш кор кард, на вентилятор вақт накард. Бировардим ҳамон техника восед, ҳамон ҷои таъмири мошина. Гуфт, ин айби ҳамея ченш кард ва ҳамон сӯзанакш чен кард, гуфт айби ҳамея. Раиси намояндагии Амонатбонк дар ноҳияи Восе гуфт, ҳамон шаб нерӯи барқ надоштанд ва дурбинҳои назоратӣ низ кор намекарданд. Камера дора, камераро нигоҳ мекунад, торикитона ягон чиз нишон намедиҳад, ҳеч нест. Бори аввал нест, ки худрави хидматии баъзе аз мансабдорони ноҳияи Восе оташ мегирад. Як сол қабл мошини хидматии додситони ноҳия дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳини Кулоб оташ гирифта буд. Он вақт мақомот як сокини 50-солаи шаҳри Кулобро дастгир ва ӯро ба қасдан оташ задани мошини додситон муттаҳам карданд. Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, дар Афғонистони ҳамсоя бо Тоҷикистон дар ҳар 2 соат як зан ҳангоми таваллуд ҷон медиҳад ва ин кишвар аз назари маргу мири модару кӯдак дар ҷаҳон дар яке аз мақомҳои аввал аст. Фақру камбизоатӣ, бозгашти толибон ба қудрат ва расму суннатҳои қадимаву иртиҷоӣ аз сабабҳои ин мусибати занону модарон дар Афғонистон будааст. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Ин таваллудхона дар маркази вилояти Хусти Афғонистон аст. Бонувон аз гӯшаҳои дуру наздики вилоят барои зоимон ба ин ҷо меоянд, монанди Чаноргул, ки яке аз навзодони дугоникашро натавонистанд наҷот бидиҳанд. Яке аз кӯдаконамро наҷот доданд. Ҳолаш хуб аст. Ба ман гуфтанд, азбаски оби зиёд рафта буд, духтарам фавтид. Шифохонаро муассисаи имдодии табибони бидуни марз мудирият ва кӯмак мекунад. Масъулони шифохона мегӯянд, аксари модароне ки ҳангоми зоимон ҷон медиҳанд, онҳое ҳастанд, ки бо таъхир ба бемористон меоянд. Мушкили азим ин аст, ки беморонро ин ҷо сари вақт намеоранд ва мо дигар қодир нестем онҳоро аз марг наҷот диҳем. Ҷон бохтани ҳатто як бемор ҳам барои мо бисёр ғамангез ва дилрешкунанда аст. Дар ин таваллудхона 100 парастор барои наҷоти модарону навзодонашон шабу рӯз кор мекунанд. Он ҳам дар Хуст, вилояти муҳофизакоре, ки дар миёни бархе аз мардум серфарзандӣ мояи ифтихор ба шумор меравад. Мояи ифтихоре, ки баҳояш ҷони модарон аст. Шароит ин ҷо ба ҳадде сахт аст, ки гоҳ табибон аз миёни навзод ва модар фақат якеро метавонанд наҷот бидиҳанд. Исломбибӣ аз муҳоҷиронест, ки чанде пеш аз Покистон ихроҷ шудааст. Ӯ, ки сегоник ба дунё овардааст, аз фақру нодорӣ шикоят мекунад. Дар Покистон будам, ки баъди ташхис ба ман гуфтанд, ки сегоник дорам. Баъдан моро ихроҷ карданд. Мо 40 сол он ҷо будем. Вақте ин ҷо омадам, гуфтам, ки ин чӣ гуна ҷой аст, як ҷои ношинос барои ман. Ҳоло беморам, шавҳарам ҳам пул надорад. Дар Пактиё, дар вилояти ҳамсоя Бохуст ва инҷо дар шаҳри Гардез ин таваллудхонаро Кумитаи имдодии Норвегия барои Афғонистон сохтааст. Марказе ки тамоми кормандону табибонаш занон ҳастанд, ба беморон ройгон хидмат мерасонанд. Дар ин вилоят, махсусан дар манотиқи дурдасти он, бисёре аз занон ба сабаби расму анъанаҳои қадима дар хона ва бо кӯмаки доя таваллуд мекунанд. Бахусус дар ин ҷо бисёриҳо ҳамсари худро ба назди табиби мард намефиристанд. Барои ҳамин ҳамаи кормандони ман занон ҳастанд. Кумитаи имдодии Норвегия барои Афғонистон мегӯяд, дар ин кишвар аз миёни ҳар 100 000 зан ҳангоми таваллуд 5000 нафари онҳо мемиранд. Созмони Милал мегӯяд, дар Афғонистон дар ҳар 2 соат як модар ҳангоми зоимон ҷон медиҳад ва ин кишвар аз назари маргу мири модарон дар ҷаҳон дар яке аз мақомҳои аввал аст. Тақрибан нисфи аҳолии Тоҷикистон ҳам занонанд ва касби хайётӣ ё дузандагӣ серталабтарин шуғл миёни онҳост. Аммо дар ин байн мардоне ҳам ҳастанд, ки бо духтани пироҳан ё либос барои занон зиндагии худро пеш мебаранд, ҳарчанд ин кор дар ҷомеаи суннатӣ барояшон осон нест ва гоҳе маломат мешаванд. Бо рӯзгори яке аз ин мардони дузанда дар гузориши ҳамкори мо Хиромон Бақозода шинос мешавем. Файзали Аҳлиддинов ба сӯи коргоҳаш мешитобад. Ӯ ягона марди дузанда дар водии Вахш аст. Либосҳои занона медузад. Мегӯяд, аз 12-солагӣ барои духтани тоқии арӯсӣ ба холааш ёрӣ медод ва зуд ба ин кор дил баст. Борҳо маломат шунидааст, аммо пайвандон, бахусус модараш, ӯро барои идомаи дузандагӣ ташвиқ кардаанд. Аввалин куртае ки ман духтам, барои модари худ буд ва рости гап, хатобӣ дошт, лекин ман дар чеҳраи модари худ ягон зиққи, ягон чи надидам. Вай гуфт, нағз, ба ман маъқул, як хурсандиро дидам ва модари ман ҳамаро мотиватсия нағз дод. Давраҳои кӯтоҳи дузандагиро дар Душанбе ва шаҳри Алматои Қазоқистон гузаштааст. Нақл кард, ки пайваста ҷараёни мудро дар Тоҷикистону минтақа пай мегирад ва вобаста ба он ба муштариёнаш пешниҳод ҳам медиҳад. Аммо дар Тоҷикистон, ки аксари оилаҳо суннатӣ ҳастанд, ба мардон иҷрои корҳои ба истилоҳ занона осон нест. Духтани либоси занона аз ин қабил корҳо ба шумор меравад. Омаданд як оила, гӯяи ман мешавад, зану шавҳар бо як кӯдак. Вақте ки даромаданд, шавҳар бо як инхел, бо як ханда, бо як масхарабозӣ гуфт, наход мард дузанда шавад. Он командае ки бо ман кор мекарданд, онҳо якчанд мисол оварданд, ки вай мард аз гуфтаҳои худ пушаймон шуд. Дар ин миён заноне низ ҳастанд, ки барои духтани куртаи худ ба Файзалӣ шарт мегузоранд. Суннатӣ ҳастанд, занҳое ки дар дин сахт ҳастанд, онҳо мегӯянд, онҳо як хоҳиш доранд, ки вақте ки мо андоза мегирем, онҳо мегӯянд, ки андозаи моро ягон зан гирад, лекин шумо дузед. Файзалӣ чанд сол пеш ба мисли садҳо ҳазор тоҷикистонии дигар барои беҳтар кардани вазъи зиндагӣ ба Русия рафт, вале баъд аз нокомӣ ва азоби муҳоҷират баргашт. Ҳоло дар ин дукон ба духтани либосҳои занона идома медиҳаду чархи зиндагиашро мегардонад. Коре ки дӯст дошту зуд ёд гирифт, вале ба сахтӣ мардумро ба он одат медиҳад. Бинандагони азиз, барномаи имрӯзи Ахбори Озодиро ба поён мебарем. Ташаккур, ки ин 15 дақиқа бо мо будед. Хабарҳои бештарро метавонед дар вебсайтамон озодӣ.орг дастрас намоед. Ҳамчунин саҳфаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм ва Твиттер пешниҳоди шумо мешавад. Агар хабар ва ё аксу наворе доред, бароямон фиристед. То мулоқоти фардо худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдори шумо.